салом бинандагони азиз, албатта тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш барои ҳар як инсон, барои ҳар як фард муфид, муҳим ва нақши босазое дорад ва паҳлавонию боз ҳам сулолаи ардгузорӣ ба мероси ниёгон ҳам дар ин замина як нақши арзандаи худро ҳам дорад. меҳмони имрӯзаи барномаи мо як тан варзишгари хеле маҳбуб Кароматулло Ҳакимов аст, ки шуморо ба барномаи сулолаи паҳлавони хайрамақдам мегӯем ва Кароматулло то ҷое мо медонем, албатта ба майдони набарди гӯштин омадани шумо ҳам як фалсафа, як таърихи ғании худро дорад. яъне қаблан ҳам шумо ба навъҳои дигари варзиш, алахусус варзишҳои якҳарбаи шарқӣ рағбат доштед ва чӣ гуна боз ҳам ба майдони набард ва ба майдони муборизаҳо қадам наҳодед? Оилаи мо як оилаи варзишӣ аст. Мо аз хурдсолӣ ба варзиш машғул будем. Як гӯем бозӣ барои кӯдак, як намуди тамрин буд, варзиш буд, тайквандо, намуди тайквандо. Мо наздикии хонада буд, падарам равон мекард, ки рафта тамрин кунем. Шӯхӣ бозӣ тайквандоро тӯли як 3 сол бори тамрин кардем. баъд бузург вақте шудем, тақрибан 8-9 буд ба фикрам. ҳамсинфҳо гӯштин нав авҷ меёфт. ҳамсинфҳонам гӯштин тамрин мекардам. Ман ҳам дидам, ҳавас кардам, гуфтам як бор равам тамрин кунам, худамро санҷам. дастпараи Исмат Абдуллоев будам, 3-4 моҳ тамрин кардам. Исмат Абдуллоев ба ман гуфт, ки дар тарафи 9 километр як мусобиқа аст, рафта ба он ҷо иштирок кун. Ман гуфтам, ки ман ҳоло таҷрибаи ғанӣ надорам, усулҳоро хуб намедонам, чӣ тавр ман иштирок кунам? Ва ман гуфт, ки фикр накун, рафта иштирок кун. дар он ҷо маълум аст, ки ман бохтам, аммо ҳамон як оташе, ки дар дили ман пайдо шуд аз он ҷо, ман гуфтам, ки ман бояд дар мусобиқаи дигар ғолиб бароям. ташаккури зиёд. як фарде, ки бисёр ҳам дар гӯштини самбо мӯътабар аст, яъне бохте, ки он эҳсос кард, он як таҷрибаи зиндагӣ буд, ҳамон раҳнамоии шумо ба ҳамин майдоне ки буд. ва баъдан чун таваҷҷӯҳ кардем, ки дастовардҳо он қадар беҳтар набуданд, аммо ҳамон рӯҳафтодагии шумо комилан аён набуд. ё сирри дигар буд, ё тавсияи худи ҳамон устоду қиблагоҳ? тавсияи аввалан қиблагоҳ буд. Падарам ба ман намегӯфт, ки ту ба ман медал биёр ё ягон дастоварди бузурги варзишӣ биёр. Фақат ба ман мегӯфт, ки писарам тамрин кун, нағз бихон, насиҳатҳои падарона, нағз бихон, тамрин бикун, аз варзиш дур набош. аммо ман дар дилам ҳамон оташе, ки бохта будам, ҳамон фақат буд. Фақат ва фақат фикр мекардам. ёд доштам, дар толор рӯзе буд, ки дасти маро лад доданд дар тамрин. Ман ёд дорам, ки ман бо ин лад толори варзиш меомадам, як дастамро дар ин ҷо дошта тамрини худро давом медодам. Як ҳавас буд. ҳамон оташи бохти ман дар дили ман ҳамвақт маро аз хоб мехезонд, ё лад доштам, чизе ки доштам ба тамрин гӯем равона мекард. ва ба хотири қасд буд, ки шумо интиқоми нокомиро ситонед ё роҳеро дигар кунед? Не, ба хотири қасд набуд, ба хотири як ғурури мардонагӣ гӯем, хато намешавад, ки ман аз ӯ чӣ камӣ дорам, ки ман ба ӯ бохтам. Ман бояд рафта ҷои аввал ишғол кунам. ана ҳамин
як ишораи маълим ҳам суханони шуморо тақвият дод ва чун дидем ки дар майдонҳо баъд аз 2 сол шумо ки будани худро нишон додед, яъне ҳамон саҳифаҳоро ҳам боз имкон аст ки мо як лаҳза таваҷҷӯҳ кунем. бале, дар мусобиқае ки ман аввал ҷо гирифтам ин солҳои 2011-12 буд. Мусобиқаҳои он қадар бузург набуданд, аммо мусобиқаҳои сатҳи шаҳри ноҳиявӣ буданд. ҳамин ба ман як рӯҳия дод, рӯҳияи маро баланд кард ки аллакай ман тавониста истодам ба мақсади худ наздик шавам. ва соли 2011 ман дар мусобиқаи шаҳрӣ дуввум шудам дар вазни 60 килограмм дар гӯштини дзюдо. ва маро Ризқиддин Раҷабов якумин бор ба мусобиқаи ҷумҳуриявии Спартакиада роҳнамоӣ кард. мо дар он ҷо якҷоя мусобиқаро гузарондем, пинҳон нест ки ман бохтам ва омада тамринҳоро ҷиддитар дида давом додам. Ташаккури зиёд. Агар бед мо ҳамон имрӯз хостем ки танҳо 5 саҳифаи ҷолиби ҳаёти шуморо бори дигар ҳам варақгардон кунем, аз ҳамон лаҳзаҳо ёдовар шавем. соли 2015 як фурсате буд ки қадам ниҳодани шумо дар баробари паҳлавонони шӯҳратдиёр натиҷаи хуб дод. бале, дуруст тайд кардед. Ман 2013 як вақте буд ки ноком будам. Тамрин ҳамаш хуб буд, аммо ягон натиҷа набуд. баъд ё омадам таҳти роҳбарии Ризқиддин Раҷабов, мо бо ҳам тайёрӣ дидем. дар 2015 дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ баромад кардам ва аввалин дастоварди бузурги ман 2015 буд. ман ҷои сеюм иштирок кардам. хуб, мегузарем ба ин саҳифаи аввале ки чун гуфтем. яке агар шидо гирад ин ҳам дар ба даст овардани имтиёзи тиллои замина мегузорад ва ҳарифаш албатта ғолиб хоҳад шуд. аз ин хотир паҳлавони ҷавони сафедпӯш агар тавонад ин фурсат ин имтиёзи тиллоиро Кароматулло Ҳакимов ба даст овард. Ҳакимов дар ин лаҳза муваффақ шуд ва акнун аз вохӯриҳои чорякниҳоӣ ба даври ниманиҳоӣ рохат гирифт. муборизаи шумо бо Ҷаҳонгир Маҷидов то ҷое мо медонем дар соли 2016 дар чемпионати мамлакат хеле шавқовар, пуршидда, ибратбахш ҳам буд. хотироте ки доред метавонем баён кунем? бале, барои чӣ бисёр пуршиддат барои чӣ буд? Барои он ки ман 2016 дар мусобиқаи тоҷикӣ, гӯштини намуди тоҷикӣ миллӣ гузашта буд, дар он ҷо дар стадиони Фрунзе ҷои аввал шудам. гӯем вазнам дар вазни 80 кило баромад кардам, аммо вазнам 78 килограмм буд. мардум нав маро дар он ҷо шинохтанд ва ҳама мехостанд бубинанд ки Ҷаҳонгир Маҷидов як гӯштингири хуб буд. аз наврасон баромади хуб мекард Ҷаҳонгир Маҷидов ва ман байни калонсолон баромад мекардам. барои мардум ҷолиб буд ки бубинанд ин ду та паҳлавон чӣ гуна гӯштин мегиранд. дақиқаи аввали вохӯрии ҳарду паҳлавон ҳам бисёр бо ҳуҷуми Кароматулло Ҳакимов сипаригар ҷо истодааст ва ин ҷо ҳам боз як маротибаи дигар Ҷаҳонгир нишон медиҳад ки дар ин фурсату лаҳза ӯ метавонад ки беҳтар дифоъ кунад. ин маротиба якӣ ва чун гуфтему ҳамин таъкиди банда ҳам ба ҳамон хотир буд ки Кароматулло ҳушдор шавад. Ризқиддин Раҷабов дар канори рост такя мекунад ба ҳамон таҷрибаи пешинаи худ. бо ҳамон лаҳзае ки хеле ва хеле ҳассос юко. шумо қаноатманд будед аз он натиҷае ки акнун ба даст овардед? ман ба мақоми дуюм ман қаноатбахш нестам, аммо ман аз ҳеҷ кас хафа нестам. ман аз худам хафаам ки
шояд меҳнати ман кам буд ё ин ки ман аҳамияти хуб надодам. Мумкин аз ҳисоби таҷриба буд ки ман мисол аҳамияти хуб надодам ё ин ки гӯем нав ба варзиши бузург қадам гузоштам, як нописандӣ дар дили ман ҷо шуда буд. фосилаи ширкати шумо дар мусобиқоти Гранд Слам, Гран При ва ҳамчунин мақоми аввал дар тантанаи наврӯзи шаҳри Норак. аввал таваҷҷӯҳ кунем ба нерӯсанҷии шумо дар Норак ё дар Дюсселдорф ё Гран При? дар Дюсселдорф хубтар мешавад, барое ки ин як сол пештар буд, 2018 буд. 2018 мо бо чанд паҳлавонони шӯҳратёр тамрин кардем, машқҳои дастаҷамона гузарондем. Омодагии ҳамаҷониба хеле тайёрии хуб буд. аввал Фаронса рафтем, дар Фаронса машқҳои дастаҷамона гузаштем, баъд ё омадем Дюсселдорф. дар Дюсселдорф баромади хуб кардам, аммо дар он ҷо аз сабабе ки таҷриба камтар буд бохтам. баъди ӯ ҳамон маъзарат мехоҳам, албатта ҳамон қиссаи бо паҳлавони фурӯтан ва шӯҳратёри сайёра нерӯсанҷиятонро ба бинандагон нақл мекардед? дар 2019 саги мо ки қаҳрамони ҷаҳон мебошад. Мо 2018 қувозмоӣ намудем. қувозмоии мо наздик буд. Ман якум вазариро ман гирифтам ва дуюм вазариро саги мо ки гирифт. Қувозмоии мо то Голден Скор омад ва дар Голден Скор ман бохтам. In my judogi for Tajikistan, Karamatulo Hakimov, in blue judogi representing International Judo Federation, 2015 European Games champion in under 76 kilo, Saki Muki. аллакай роиҷ аст дар миёни паҳлавонон ки ҳар нафаре ки боз ҳам ба гӯштини ҷудо ба майдони самбо ҳам баргардаду ҳунарашро тақвия диҳад, боз ҳамон сарчашмаашро аз гӯштини миллӣ мебинад. ва чун дар тантанаи наврӯзи норакшаҳр ҳам ҳунаратон бисёр мавриди таваҷҷӯҳи мухлисон буд. بنیاد خواهم کرد تو را آباد خواهم کرد و گنجی گوهر باری پاکیزت و جانت و جانت و جانت قسم و هر برگی سرخی گلی لالت و آرمانی خوش خفتگانت قسم дар 2019 умуман баромад кардани ман дар дилам набуд, барои он ки ман баъд аз мусобиқаи Загреб Хорватия, бале, осеб дидам, поям осеб дид ва тӯли 6 моҳ буд ман умуман тамрин намекардам, наметавонистам тамрин кунам, наметавонистам тамрин кунам. Аммо падарам ба ман гуфт ки ту толор рафт, ба ман ин кофӣ аст. Ман толор рафтам, тӯли 1 моҳ машқ кардам, тамрин кардам. устодам ба ман дид, гуфт ки ту метавонӣ баромад кунӣ. Ман гуфтам пои ман лад дорад, чӣ гуна ман метавонам баромад кунам? Гуфт 1 моҳ дигар ту тамрин кун, мо мерем иштирок мекунем. Рафтем иштирок кардем, бо ҳамун пои осеб дида муваффақият ба даст овардем. Ин ман фикр мекунам фақат як тамрин нест. Чим шумо қайд кардед, ин як таҷриба дар ин ҷо нақши худро хуб бозӣ. ташаккур. агар мо таваҷҷӯҳ кунем, чаро Кароматулло ба он навъи варзише ки падар муҳаббат дошт, нарафту танҳо гӯштинро ихтиёр кард? Чун дар гӯштин дилбохта ҳастам, дар аспсаворӣ ин гуна дилбохта нестам. то ҷое мо медонем як мактаби қавии Расул Боқиевро ҳам пушти сар кардед. яъне таҷрибаи шумо дар шаҳри Москав ба натиҷаи мусобиқаҳои шумо ягон таъсир расонид?
бале албатта Расул Боқиев ҳамчун шахсият беҳтарин инсон аст, ҳамчун варзишгар суханро намеёбам, чӣ гуна таърифаш созам. Расул Боқиев мо бо ҳам тамрин мекардем, як мағзи гӯштини ҷудоро ба ман фаҳмонд. Дар кадом ҳолат чӣ гуна гӯштин гирифтан, мисол гӯем кумиката, аммо доштани дуруст, чӣ гуна аз кадом кумиката баромадан, ҳамаи мағзи гӯштини ҷудоро ба ман мефаҳмонд. Мо бо Расул Боқиев зиёдтар ақл тамрин мекардем, на балки ҷисман. бисёр як роҳи ифтихорманд ҳам шуморо дар пеш аст, аммо таассуф то ҷое мо медонем шумо самти зиндагӣ ё фаъолияти худро баъди ин дигар мекунед ё идомаи роҳи ҳамон баромадан ба минбарҳои ифтихориро метавонед ки боз ҳам такмил диҳед, сайқал диҳед, дар ин ҷабҳаву ҷода корро боз ҳам қавитар кунед? овозаҳо зиёданд. Айни замон фаъолияти мо дар дигар самт фаъолият меёбад, аммо дар дил ҳамон оташе ки чун қайд кардам то алон хомӯш нашудааст. агар имрӯз ҳам ба насли наврас таваҷҷӯҳ кунем, садоқаташон ба варзишҳои миллӣ зиёданд ва агар як нақши шумо, як тавсияи шумо шояд барои насли оянда ҳам муваффақият орад ва дар ин ҷода чӣ дастур медодед ба он чеҳраҳое ки бештар мехоҳанд кароматулло шаванд? Кароматулло баланди бад гуфтед, ман на он қадар машҳур ҳастам, чун шумо маро таъриф кардед, аммо ба насли наврас аз мактабе ки ман гузаштам ҳамеша як чизро мехоҳам бигӯям, чун маро падарам ҳамеша роҳнамоӣ мекард, хуб хонанд ва ҳамеша ба варзиш машғул шаванд. Ман фикр мекунам ин чизое ҳастанд ки аз бисёр корҳои ношоистаи ин замона худдорӣ мекунанд. хуб, ба фазои рушдёбӣ, ба фазое ки як муҳаббат ҳаст, таваҷҷӯҳ ҳаст дар самти анъанаҳои суннати мо, имрӯз ҳам мо шукр аз фазои ободу озоди ватани маҳбуб мекунем ки имрӯз сарвари маъзами миллат дар самти ҳамон таҳкими варзишҳои суннатӣ муҳаббаташон зиёданд ва таъкид мекунанд ки ҷавононро ҳам мо бештар ба гӯштин талқин кунем. шумо чӣ мегуфтед? ман ин фикрро 100% тарафдорӣ мекунам, барои он ки гӯштин ба мо зиёд наздик аст. Мо агар шумо аҳамият бидиҳед, дар кӯдакӣ мо ягон фарзандамро намегӯем ки рафта ҷанг бикун. Мо ҳамеша як кӯдаки ҳамсояро хайрот мекунем ва бо кӯдаки худ мо гӯштин меандозем. Як гӯштин гир, кани бибинем чӣ гуна шумо гӯштин мегирем. Барои ҳамин ман фикр мекунам ки аз мо гӯштингир хубтар мебарояд. ҳарчанд ки роҳи шумо дигар шуд, аммо имрӯз ҳастанд ҳамон суханони ногуфта ё андешаҳои дигар ё тавсияҳое ки ҳамону ба ҳамон монанди оташе ки дар дилат аз бохти аввал боқӣ монда буд, имрӯз ҳам тавоне ки ошкору боз ҳам озод ба мардум, ба бинандагони телевизиони варзиш баён дошта бошед? Бале, фикр мекунам ки ман камтар тамрин кардам, камтар тамрин, камтар меҳнат кардам. Тавсиф медиҳам ба ҷавонон ки ҳар чӣ метавонанд вақтро хуб истифода баранд. Вақт аз ҳама чизи қиматтарин дар ҳаёти инсон мебошад. Вақтро хуб истифода баранд. Агар ният доранд ки як варзишкор шаванд, як гӯштингир шаванд ё умуман ба варзиш машғул шаванд, вақтро хуб истифода баранд ва агар ки устод мегӯяд ки як корро 100 маротиба такрор кун, 120 маротиба такрор кунанд. аз гуфтаи мураббӣ ҳатто бештару зиёдтар. Бале. Ташаккур барои суҳбат. Саломат бошед ки даъвати моро пазируфтед. Ташаккур. воқеан ҳам ҳар фард ба осонӣ маърифӣ намешавад. ҳар инсон он шарофат, он бузургӣ ва он бисёр ҳам мавқеъҳои арзандаро дар ҷамъият зуд пайдо намесозад. барои ин аз баҳри бисёр чизҳои лазизу ҳам муҳиму аввалдараҷа гузаштан лозим аст. яъне инҷо сабрро, инҷо таҳаммулро, инҷо ҳам тамринро ва тоқатфарсо будани худро дар радифи анамон амалҳои мураббӣ бештару зиёдтар бояд мавриди амал қарор диҳӣ ва умедворем ки чунин чеҳраҳо бештару зиёдтар
باز هم در برنامه ما تلقین میشوند، تبلیغ میگردند و گفتیم آن افرادی که در منبر افتخاریان شرافت همون پیروزیشون است و نفرانی که در زینه دوم و سوم آنها رو هم ما باید به مردم همیشه معرفی کنیم. برای توجهتان تشکر دوستان عزیز. سلامت باشید.